Проблемаҳои муосири таҳсилоти математикӣ, информатикӣ ва физикӣ дар мактабҳои миёнаву олӣ. Таҳти ҳамин унвон дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистион ба номи Садриддин Айнӣ ҳамоиши байналмилалӣ баргузор шуд. Ин чорабинӣ маротибаи сеюм аст ки дар Тоҷикистион ташкил гардида олимону мутахассисони илмҳои табииву ва риёзиро аз давлатҳои гуногун ба ҳам меорад. Ин навбат намояндагони муассисаҳои таълимии Россия, Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Тоҷикистон ба таври ҳузурӣ ва вебинарӣ дар чорабинӣ иштирок намуданд. Бояд гуфт ки ҳамоиши илмӣ баҳри татбиқи барномаи давлатии 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040, стратегияи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф ва илм дар давраи то соли 2030 баргузор шуда, як қатор масъалаҳои муҳим дар таълими фанҳои математика, информатика ва физикаро дар мактабҳои миёнаву олӣ дар бар гирифт. Зиёда аз 150 мақолаҳои илмӣ аз Федератсияи Россия, аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ва бечунучаро аз олимони ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуданд. тавре ки медонед аз тарафи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2020-2040 солҳои рушди илмҳои дақиқ эълон карда шуд. айни ҳол дар рушди илмҳои математика, информатика, физика, дар рушди методикаи таълими фанҳои математика, информатика, физика ва маводҳои таърихӣ, кори илми таърихӣ, илм дар соҳаи илми математика, илми информатика ва илми физика муаммоҳо бисёр ҳастанд. мо мехоҳем ки дар ин конфронсияи байналмилалӣ ба ҳамин масъалаҳо бештар диққат диҳем ва мақолаҳои ворид шуда низ ба ҳамин илмҳо омаданд. бисёр мақолаҳои пурмазмун ҳастанд. иштирокчиёни ҳамоиши байналмилалӣ дар донишгоҳи омӯзгорӣ вобаста ба роҳҳои ҳалли мушкилоти фанҳои математика, информатика ва физика дар мактабҳои миёнаву олӣ маърузаҳо ироа намуданд. зикр шуд ки рушди бо суръати илму технология дар ин самт як қатор проблемаҳоро ба миён гузоштааст ки ҳалли ин мушкилот ба беҳтар гаштани омӯзиши ин фанҳо мусоидат мекунад. зеро дар замони муосир илм ба омили муҳими рушд ва нишондиҳандаи асосии иқтидори давлатҳо табдил ёфта, мутахассисони баландпояӣ аз илми замонавӣ огаҳ буда қувваи асосии истеҳсолкунанда ба ҳисоб мераванд. ҳамоиши байналмилалӣ дар донишгоҳи омӯзгорӣ бо баррасии дигар масъалаву мушкилоти муосири таҳсилоти математикӣ, информатикӣ ва физикӣ дар мактабҳои миёнаву олӣ идома ёфт.